Бародарои азиз, ҷавонои муҳтарам, видеои ман мекунам танҳо барои ҷавоное, ки яъне мехоҳам ҷавоно дар фиреби и ҳаромзодаҳо нағалтанд. Ҳадафи ма, мақсади ма ҳамиай. Маҳбасҳоро мебинӣ, яъне тюрьмаҳоро мебинӣ, 80% ҷавоно ҷойгир шудагиай. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ами ҳаромзодаҳо, инамин яке аз ӯ гурӯҳи 24, аъзоёни гурӯҳи 24, инаи бадбахти калмирғи номарди ноҷавонмард калмирғ, яъне и калмирғи мебироя, яъне ҷавонора рӯйшод мефурӯша. Бародари азиз, биё бедалел гап назанем. Яъне ки и бадбахт одамфурӯшиша би мон видеои ҳаромзода. Ино ҳамаш ина, бародар, ино ма сообщениеро ле кушодагӣ нестам, ёра мардума гӯш кардагӣ нестам. Ина бибинен, бибинен, хоб.